рушди иқтисодиёт ва таъмини пешрафти соҳаи саноат дар вилояти Бадахшон маркази таваҷҷӯҳи хосаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта, дар даврони соҳибистиқлолӣ бо баракати фазои оромиву осудагии кишвар сатҳи зисту зиндагии сокинони сарбаланди ин вилоят ба маротиб беҳтар гардидааст. маҳз натиҷаи сиёсати созанда ва таваҷҷӯҳи рӯзафзун аст, ки дар солҳои истиқлолияти давлатӣ дар ҳудуди вилояти Бадахшон 25 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ дар ҳаҷми беш аз 1 миллиарду 200 миллион сомонӣ асосан бо бунёду таҷдиди инфрасохтор алоқаманд амалӣ гардидааст. акнун дар зами 70-80 сол нав идораи маъмурӣ шаҳру навои мамлакат бунёд шуда истоданд. сохтору мақомотҳои давлатӣ, иҷтимоӣ ва дигар сохторҳо. то ҳол дар шаҳри Хорух на бинои дурусти ҳокимияти шаҳр аст, на вилоятӣ. боз дар вақти сафар ман дар чандин шаҳру навоё ки будам, боз иншоотҳои дигарро низ супориш додам, ки онҳо иловатан ба инобат гирифта мешаванд. раҳоӣ аз бонбасти коммуникатсионӣ яке аз ҳадафҳои стратегии давлату ҳукумати Тоҷикистон мебошад ва ин ҳадаф тавассути бунёду таҷдиди роҳҳои мошингард ва нақбу пулҳо дар замони истиқлолияти давлатӣ амалӣ гардиданд. бо талошҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар даврони истиқлолият Бадахшон аз ҳолати сарбаста берун шуда, ҳар сол даҳо ҳазор нақлиёт танҳо тариқи шоҳроҳи Кӯлоб, Қалайхум, Хоруғ, Мурғоб, Кулма беш аз 150 000 тонна молу маҳсулот интиқол медиҳанд. дар даврони соҳибистиқлолии кишвар бо ҷалби маблағҳои бюҷети давлатӣ ва сармояи хориҷӣ дар ҳудуди вилояти Бадахшон зиёда аз 120 километр роҳҳои дорои аҳамияти байналмилалӣ сохта ба истифода супорида шудааст ва ҳоло корҳо дар 26 километри дигар бо маблағи беш аз 450 миллион сомонӣ оғоз гардидаанд. имрӯз метавонем бо қаноатмандӣ изҳор намоем, ки дар натиҷаи тадбирҳои амалӣ намудаи ҳукумати мамлакат вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз як гӯшаи муддати тӯлонӣ дар бонбасти нақлиётӣ қарор дошта ба гузаргоҳи транзитии байналмилалӣ табдил ёфтааст. яъне ҳамон чизе ки мо 20 сол пештар баён карда будем, барҳақ ба дарвозаи тиллоии Тоҷикистон мубаддал гардидааст. ман ҳамин 26 километр роҳи хеле вазмине ки дар ҳудуди ноҳияи Дарвоз боқӣ мондааст, бинёяд маблағи калон, қариб 500 миллион сомонӣ масраф мегардад. корҳо моҳҳои ноябр, декабри ин сол шурӯъ мешавад. ҳисоб 500 миллион ин ду сола тамоми бюҷети вилоят дар маҷмӯъ ба 26 километр роҳ меравад. имрӯзҳо корҳои лоиҳакашӣ ва омодагӣ барои таҷдиду азнавсозии роҳи мошингарди Қалаи Хум Ванҷ, ки масофаи он 92 километр ва арзиши лоиҳавиаш зиёда аз 2 миллиард сомонӣ мебошад, идома дорад. ман боварӣ комил дорам, ки соли оянда мо бунёди ана ҳамин бисёр минтақаи вазмин ва сахти душворгузарро шурӯъ мекунем. 2 миллиард сомонӣ ин кори осон нест. саломат бошед. 2 миллиард сомонӣ 10 сола бюҷети вилоят агар нахӯронем, дигар соҳаро ҳамаша маҳкам карда 10 сола бюджети вилоят аст барои 92 километр.
راه. имрӯзҳо бадахшонро 6 пули бузург бо 3 кишвари ҳамсоя мепайвандад. ҳамзамон пешбинӣ шудааст ки дар доираи лоиҳаҳои давлатии сармоягузорӣ дар вилоят бунёди 18 пул ба маблағи зиёда аз 160 миллион сомонӣ оғоз карда шавад. ҳоло ҳукумати мамлакат барои татбиқи лоиҳаҳои давлатии сармоягузорӣ ва ҷалби сармояи хориҷӣ доир ба бунёду аз навсозии шоҳроҳи Кӯлоб, Қалаихум, Хоруғ, Мурғоб, Кулма, қитъаҳои Қалаихум, Ванҷ, Ванҷ, Хоруғ, Хоруғ, Кулма, роҳҳои мошингарди Хоруғ, Рошқала, Чавшангоз ва сохтмони пулҳо дар ин роҳҳо тадбирҳои зарурӣ андешида шуда истодааст. бо мақсади боз ҳам беҳтар гардонидани шароити инфрасохтори роҳу нақлиёти вилоят, имрӯзҳо корҳои лоиҳакашӣ ва омодагӣ барои таҷдиду азнавсозии роҳи мошингарди Қалаихум, Ванҷ, ки масофаи он 92 километр ва арзиши лоиҳавиаш 2 миллиард сомонӣ мебошад, идома дорад. ҳукумати мамлакат танҳо дар 3 соли охир барои таъмиру нигаҳдории роҳҳои мошингарди вилоят аз бюҷети ҷумҳуриявӣ зиёда аз 33 миллион сомонӣ равона карда, муассисаҳои давлатии нигаҳдории роҳҳо бо техникаи зарурӣ таъмин карда шудаанд. барномагӣ аз Бонки Исломии Рушд аввалин маротиба қарзе ки барои бунёди роҳҳо буд, ман барои бунёди роҳи Мурғоб Кулма сарф кардам. гарчанде то имрӯз ҳам кору фаъолият карда истода бошад, роҳсозиро аз ҳамон ҷо дар ҷумҳурӣ шурӯъ кардем. яъне аз бунёди роҳи Мурғоб Кулма, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон. дар даврони истиқлолияти давлатӣ маҳз бо иқдоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳи бузурги Абрешим аз нав эҳё шуд. сохтмони шоҳроҳи байналмилалии Кӯлоб, Қалаихум, Хоруғ, Кулма дар оғози ҳазорсолаи сеюм аввалин иқдоми бунёдкорӣ дар вилоят барои ташаккули низоми ягонаву мутамаркази нақлиётӣ, пайвастани Тоҷикистони соҳибистиқлол ба шоҳроҳҳои ҷаҳонӣ ва бандарҳои обӣ аҳамияти бағоят бузург дорад. ин роҳи тақдирсоз воқеан ҳам роҳи талошҳои пайгиронаи роҳбарияти олимақоми Тоҷикистон барои мустақилияти нақлиётӣ, роҳи ваҳдату ҳамгироии мардуми тоҷик гардид. این راهی حیات است. این راهی آینده آبادی که انکشاف و ترقیات دولت تاجیکان است. ما برای آینده نبیره ابیره برای آینده ملتمون این راهی حیات رو ساخته ایستادیم. این راه نه که برای مردم تاجیکستان و تمام مردم آسیای مرکزی و آسیا و اروپا خدمت خواهد کرد. راه شد آبادی می شود. شاهراه کولاب، Қалаихум, Хоруғ, Кулма дар маҷмӯъ 805 километр буда дар доираи 3 лоиҳа татбиқ гардид. масофаи умумии қитъаи роҳи Шкеф-Зиғар бошад беш аз 37 километр ва паҳноии умумии он 12 метр мебошад. сохтмони роҳи автомобилгарди Шоғон-Зиғар мувофиқи лоиҳа дарозии хати роҳ камтар аз 34 километр ва маблағи умумии лоиҳа 35.5 миллион долларро ташкил медиҳад. ҷараёни сохтмон бо назардошти он ки аз лиҳози ҷуғрофӣ дар минтақаҳои душворгузар татбиқ мешуд, ҳамеша зери таваҷҷӯҳи бевоситаи президенти мамлакат қарор дошт. пешвои муаззами миллат борҳо аз рафти корҳои сохтмонӣ аз ин шоҳроҳ дидан карда ба роҳсозон дастуру маслиҳатҳои зарурӣ медоданд. ин аст ки бо дарки масъулият ва эҳсоси дастгириву ғамхориҳои пайваста лоиҳаи навбатӣ низ амалӣ карда шуд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон борҳо изҳор дошта буданд ки мақсади давлат аз бунёди роҳҳову пулҳо рафту омади доимӣ дар дохили кишвар, густариш бахшидани равобити байналмилалӣ, осон кардани мушкилоти мусофирон ва ҳамлу нақли озоди молу маҳсулот ҳам дар дохили Тоҷикистон ва ҳам бо кишварҳои ҳамсоя мебошад. лоиҳаи шоҳроҳи Кӯлоб-Кулма ҷумҳурии Тоҷикистонро бидуни мушкилот бо кишварҳои ҷанубу шарқи Осиё пайваст намуд. کوپرک‌هایی که از بالای دریای پنج به طرف افغانستان کشوده شدند هم برای هر دو ولایت هممرز هم در سمت رشد اقتصادیات و هم در سمت رشد فرهنگی اجتماعی فرهنگی که مردم دو سرحد رو با هم نزدیک آورده ایستاده است و این البته برای بلند برداشتن سطح زندگی هر دو طرف هر دو ولایت هممرز
توسط بازارهای نظرسنجی که در حدود ولایت مختار کوهستان بدخشان امروز 4 تا بازار نظرسنجی فعالیت کرده ایستادند، مساعدت نموده ایستاده است. در یک مدت کوتاه مردم تاجیک و افغان شاهدی مرحله به مرحله بنیاد گردیدن پل‌های نقلیاتی میان دو کشور شدند. نخستین پل میان تاجیکستان و افغانستان سال 2002 زمانی که در کشور همسایه محاربه‌های شدید نیزای داخلی کل ممالک دنیا را به تشویش آورده بود، مورد بهره برداری قرار گرفت و بعداً در منطقه روزوه ناحیه درواز ولایت بدخشان پل دیگر به استفاده داده شد. سال 2006 باشد پل نوبتی در ناحیه اشکاشیم افتتاح یافت. برای تجارت، رفت و آمد، خویش و تباری، بهتر کردن بلند برداشتن سطح زندگی و این را شما میتوانید ما رای کلمه با چین پیوست کردیم. تجارت میتواند با تمام دنیا پیوست شوید. از امروز سر کرده. با توجه به آن کارهایی که در سمت راهسازی دوران 27 سال استقلالیت در حدود ولایت بدخشان حکومت انجام داده است، می توان نتیجه گیری کرد که تلاش‌ها در سمت تبدیل دادن تاجیکستان به کشور واحد و یک پارچگی وطن عزیز قدم‌های استوار و سازنده گذاشته شد. امروز ولایت بدخشان با دستگیری پیشوای معظم ملت نه تنها از بنبست کمونیکاسیونی برآمد، بلکه به یک منطقه ترانزیتی تبدیل یافته است. اگر سال 1990 در بدخشان همگی 9 کارخانه استحصالی فعالیت می‌کرده باشد، امروز در ولایت نزدیک 40 کارخانه صنعتی فعالیت دارد و با استحصال محصولات گوناگون رقابت‌پذیر در بازارهای داخلی و بیرونی نقش نظررس دارد. کارخانه‌های صنعتی ولایت تنها در دوام سال 2018 در حجم 90 میلیون سومانی محصولات تولید کردند که به قول متخصصان این ifade به‌بحث پیشرفت نظررس ساحه در این ولایت میباشد. قابل تذکر است که سال 2017 و 6 ماه سال 2018 از جانب صاحبکاران ولایت 104 انشاءات گوناگون استحصالی و اجتماعی و خدمت‌رسانی بنیاد گردیده برای ساکنان صدها جایهای نوی کاری فراهم آورده شد. در 15 سال اخیر باشد حجم استحصال محصولات صنعتی 4 برابر افزایش یافته است. رشد باثبات تمام ساحه‌ها در ولایت بدخشان چون دیگر منطقه‌های مملکت در دوام 27 سال صاحب استقلالی وطن تامین گردیده، دستاوردها در تمام بخش‌ها نظررسند. فضای صلح و آرامی وطن در این منطقه مملکت امکان را فراهم آورده است که به سرعت کارهای آبادانی و سازندگی و قامت افراختن انشاءات خوش‌طرح و زمانوی سیمای معماری شهر و ناحیه‌های ولایت به خود طرح تازه را کسب نموده است. پیشرفت تمام ساحه‌ها در این ولایت از جمله بخش اقتصاد از توجه و غمخوری‌های روزافزون پیشوای معظم ملت به این گوشه زیبای میهن شهادت می‌دهد. باید تاکید کرد که همه ساله از بودجه دولت با این مقصد میلیون‌ها سومانی جدا می‌گردد. دوام 27 سال استقلالیت دولتی با هدایت‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در شهر و نواحی ولایت بدخشان با خرج 3.5 میلیارد سومانی بیشتر از 1950 انشاءات خرد و بزرگ بنیاد و مورد بهره برداری قرار گرفتند. تنها سال روان در روزهای تجلیل از 27مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در قلمرو ولایت 41 انشاءات مورد بهره برداری قرار داده شد که مبلغ عمومی این انشاءات بیش از 1 میلیارد سومانی را تشکیل می‌دهد و بار نخست در تاریخ ولایت کارخانه غنیگردانی معدن در موضع یک جلوه وادی علیچول ناحیه مرغاب با خرج نزدیک 13 میلیون سومانی به فعالیت شروع کرد.
корхонаи мазкур дар баландии 4500 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир шуда иқтидори истеҳсолии он дар як сол истихроҷи 50 000 тонна маъдан ва истеҳсоли хокаи нуқра дар ҳаҷми 12,5 000 тонна мебошад. ба фаъолият оғоз кардани корхонаи мазкур дар баробари фароҳам сохтани имконияти васеъ дар самти саноатикунонии минтақа ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ ба афзоиш додани ҳаҷми содироти мамлакат такони ҷиддӣ хоҳад бахшид. аз соли 2006 стар кардам ки баъди гирифтани иҷозатномаи гузарондани корҳои иктишофии геологӣ дар ин мавзеъ мо корҳои геологиро дар ин ҷо ба анҷом расондем ва он ҳисоботҳои ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод кардем ва шукрона ба он рӯз расидем ки ана имрӯз ки гӯем ки ба рӯзи истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон ифтитоҳи ин комбинат рост омад оғоз карданд. мо аз ин хеле хушҳол ҳастем. дар ноҳияи дарвози вилояти Бадахшон ба хотири истифодаи имкониятҳои табиии саноатии минтақа соли 2015 корхонаи Карона Мармар таъсис дода шуд. ин корхонаи саноатӣ аз ҷониби соҳибкорони ватанӣ бо ҷалби сармояи хориҷӣ дар деҳаи даштаки ноҳияи Дарвоз сохта шуда баробари фароҳам овардани имконият дар самти такон бахшидан ба рушди соҳаи иқтисод дар вилоят, дар таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва бо маоши хуб таъмин намудани сокинон заминаҳои устувор гузоштааст. бино ба маълумоти геологӣ ноҳияи Дарвози вилояти Бадахшон дорои конҳои зиёд ва захираи фаровони мармар ва дигар сангҳои ороишии сохтмонӣ буда фаъолияти корхонаҳои мавҷударо метавон қадами устувор дар самти бароҳ мондани коркарди ашёи хоми табиӣ арзёбӣ намуд. имрӯз танҳо дар корхонаи саноатии Карон Мармар, мармари сафед, мармари сурх ва дигар сангҳои ороишӣ коркар шуда беш аз 15 намуд маҳсулот тавлид ва барои содирот нигаронида мешавад. дар доираи тадбирҳо дар самти рушд бахшидани соҳаи саноат дар вилояти Бадахшон дар даврони соҳибистиқлолии кишвар барои тараққӣ додани ҳунарҳои мардумӣ ва ҷалби занону бонувони хонашин ба шуғли пайваста барномаҳои зиёд амалӣ гардидааст. бино ба маълумоти мавҷуда имрӯз дар баробари фаъолияти корхонаҳои гуногуни дузандагӣ дар шаҳру ноҳияҳои ин вилоят маркази омӯзиши ҳунарҳои кохи бонувон бо номи Меҳри Модар фаъолияти назаррас дорад ки дар он занону бонувон ба шуғл фаро гирифта шуданд. ёдовар мешавем ки ин корхона 28 июли соли 2015 бо иштироки бевоситаи сарвари давлат ифтитоҳ шуда қадами муҳим дар роҳи баланд бардоштани сатҳи некӯаҳволии мардум арзёбӣ мешавад. дар маркази омӯзишии ҳунарҳои кохи бонувон бо номи Меҳри Модар таълимгоҳ, корхонаи муосири дузандагии либосҳои милливу аврупоӣ ва коргоҳи қолинбофӣ мавҷуд аст. дар кохи бонувон ҳамчунин имкон аст ки аз кишвари дӯсту ҳамсояи ҷумҳурии исломии Афғонистон духтарон барои омӯзиш қабул карда шаванд. умуман бояд таъкид дошт ки дар даврони истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди вилояти Бадахшон 22 корхонаву коргоҳ дар саноати сабук мавриди истифода қарор дода шудаанд. ба хотири коркарди ғалладонагиҳо, таъмини амнияти ғизоӣ ва дастрасии аҳолӣ бо маҳсулоти нонӣ бо ҳидоят ва дастури бевоситаи пешвои муаззами миллат дар ноҳияи шуғнони вилояти Бадахшон 29 июли соли 2015 корхонаи коркарди ғалла дар деҳаи Боғиев бо иқтидори коркарди 60 тонна дар якшабонарӯз мавриди истифода қарор гирифт. бунёди ин корхонаи пуриқтидор ки дар вилоят ягона мебошад, дар он беш аз 30 нафар ба кори доимӣ таъмин шуданд. ҳамзамон дар корхона имкони нигаҳдории 6000 тонна ғалла мавҷуд мебошад. дар солҳои соҳибистиқлолӣ соҳаи саноат ҳамчунин яке аз самтҳои асосии пешбарандаи иқтисодиёти вилояти Бадахшон рушди устуворро касб намудааст. дар қатори дигар лоиҳаҳо дар шаҳри Хоруғ низ татбиқи лоиҳаи барқарорсозии системаи шаҳри Хоруғ низ ба нақша гирифта шуда амалӣ гашта ба анҷом расида шудааст. дар доираи лоиҳа харидории техникаи махсус барои баланд бардоштани потенсиали техникии корхонаи обтаъмикунии шаҳри Хоруғ барои рушди корпоративии корхона як қатор корҳо амалӣ шуда истоданд ва инчунин корҳои сохтмонӣ ки яке аз проблемаи асосӣ дар шаҳр мебошад ин обтаъмикунӣ сохтмони хати обгузари Боғивдара Хоруғ
амалӣ гаштааст дар 3 марҳила. об ба шаҳри Фурӯх расонида. Асосан дар лоиҳа шаҳрвандони маҳаллӣ иштирок карданд ва маоши 2000-2500 сомонӣ дар моҳ гирифтанд. бояд ёдовар шуд ки то замони истиқлолият дар бисёр минтақаҳои кӯҳии мамлакат аз ҷумла дар ҳудуди вилояти Бадахшон нерӯи барқ асосан тавассути истгоҳҳои дизелӣ истеҳсол мегардид. Ин масъала пас аз соҳиб шудани кишвар ба истиқлолияти комили сиёсӣ бо таваҷҷӯҳи рӯзафзуни сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ранги дигар гирифт. дар вилояти Бадахшон дар фазои кӯҳҳои осмонбӯс аввалин маротиба нерӯгоҳҳои барқии обӣ бунёд ва мавриди истифода қарор гирифтанд. аввалин маротиба ки ҷаноби олӣ соли 1998 моҳи январ яъне қадами муборакаш ба ҳамин сарзамин яъне гузошта шуд ва омад. ҳолон ки дар замонҳои пеш балки мири қалайхун ҳаминҷаро надида буд. аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар солҳои аввали соҳибистиқлолӣ нерӯгоҳи барқи обии Помир-1 бо тавоноии 14 мегаватт, нерӯгоҳҳои хурди барқии обии Техар бо тавоноии 360 киловатт ва Андарбак бо иқтидори 300 киловатт сохта мавриди истифода қарор дода шуданд, ки дар ҳамон замон онҳо шабакаи аввалини барқи вилоятро ташкил менамуданд ва дар таъмини сокинони шаҳру ноҳияҳои минтақа бо рӯшноӣ заминаи воқеӣ гузоштанд. агарчи дар даврони шӯравӣ иқтидори энергетикии вилоят танҳо 15 мегаватт арзу вуҷуд дошт, хушбахтона дар соли 2017 иқтидори энергетикии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аллакай ба 48 мегаватт расонда шуд, ки ин имконат дод ки аксарияти шаҳру ноҳияҳои вилоят аз барқ таъмин гардиданд, 24 соат аз барқ таъмин гардиданд. дар замони соҳибистиқлолӣ иқтидори истеҳсолии соҳаи энергетикаи вилояти Бадахшон танҳо тавассути истифодаи нерӯи об аз 15 то ба 48 мегаватт расонида шуда, дар ин самт чанд лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ бо ҳаҷми беш аз 700 миллион сомонӣ амалӣ гардид. дар доираи лоиҳаҳои сармоягузории навбати дуюми нерӯгоҳи Помир-1 ба истифода супорида шуда, нерӯгоҳи хурди обии Ванҷ-1 ва Ванҷ-2 баъд аз таъмиру навсозӣ ба шабакаи ягонаи энергетикии кишвар ва нерӯгоҳҳои хурди барқи обии Намадгути ноҳияи Ишкошин ва Шуҷанди ноҳияи Рӯшон ба шабакаи марказии Помир Энержӣ пайваст карда шуданд. дар зарфи 16 соли охир дар ҳудуди вилоят дар маҷмӯъ ба масофаи 73 километр хаттои нави интиқоли барқи баландшиддати 110 киловолта, 206 километр хаттои барқи 35 киловолта ва 560 километр хаттои барқи 10 ва 0,4 киловолта сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст, ки бо бунёду аз навсозии хаттои барқ дар деҳоти вилоят беш аз 13 000 аҳолии минтақа аввалин маротиба бо қувваи барқ дастрасӣ пайдо карда қариб 200 000 нафар сокинони Бадахшон бо нерӯи барқи доимӣ таъмин гардидааст. дар натиҷаи тадбирҳои андешидаи ҳукумати кишвар аз соли 2016 то нимаи соли 2018 дар Бадахшон 96% аҳолӣ бо барқи шабонарӯзӣ таъмин гардидааст. дар доираи сафари кории пешвои миллат ба вилояти Бадахшон дар рӯзҳои таҷлил аз 27 солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати таъминоти пурраи аҳолии вилоят бо нерӯи барқ, боз нерӯгоҳи барқи обии Тоҷикистон дар ноҳияи Мурғоб мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. нерӯгоҳи барқи обии хурди Тоҷикистон дорои иқтидори 1500 киловатт буда, ташкилоту идора ва аҳолии ноҳияи Мурғобро пурра бо барқ таъмин мекунад. ҳанӯз 8 сол пеш, яъне соли 2010, ҳангоми оғози корҳои таҷдиду аз навсозии нерӯгоҳи барқи обии Оқсу таъкид карда будам, ки баробари ба фаъолият шурӯъ кардани нерӯгоҳи мазкур мушкилоти барқ дар ноҳия
و عموما در ولایت پورا برطرف میگرد. امروز برای ساکنان ناحیه روزی خاطرمان به حساب می رود، زیرا مشکلات اساسی اهالی ناحیه دایر به تأمینات نیروی برق پورا برطرف کرده شد. نیروگاه برق آبی تاجیکستان از لحاظ جایگیرشوی در موضع بلندکوه بعد نیروگاه برق آبی خرد با توانایی همگی 15 کیلووات در نپال از جهت موقع در دنیا جای دوم را اشغال می نماید و با فعالیت آغاز نمودن این نیروگاه ساکنان ولایت بدخشان کاملا به استقلالیت انرژتیکی مشرف گردیدند. چون که مردم در طول چند سال از جهت نیروی برق تنقیصی میکشید و پرسان‌آور است که امروز مردم با نیروی برق تامین شدند. دستور حکومت جمهوری تاجیکستان بود که ما باید همه امکانیت ها را پیدا نماییم و نیروگاه تماما نیروگاه نو با توانایی 5 برابر زیادتر بسازیم تا که توانیم یعنی اهالی مرکز ناحیه مرغاب را و جماعت همسایه به نام بردبایف را با برق تامین نمایم. تا امروز 96% مشتریان ولایت مختار کوهستان بدخشان پورا با برق تامین نمودند. اگر نتیجه های صاحب استقلالی کشور را ما تحلیل کرده براییم، مردم ولایت مختار کوهستان بدخشان از همه زیاد شاد و شکرین استقلالیت کشیده ایستاده است و البته این را ما در سیمای هر یک شهر و مرکز ناحیه ها را دیده ایستاده ایم و همه ساله انشاءات‌های خیلی زیاد اهمیت اجتماعی اقتصادی داشته حدود ولایت مختار کوهستان بدخشان مورد استفاده برای قرار داده می‌شوند و این البته هم برای رشد اقتصادیات و اجتماعیات و هم برای تشکیل نمودن جای کاری و هم برای بلند برداشتن سطح زندگی مردم مساعدت کرده ایستاده است. در دوران صاحب استقلالی تاجیکستان به اقتصادیات ولایت بدخشان بیش از 1 میلیارد سامانی سرمایه مستقیم خارجی جلب و اساساً به ساحه‌های صنعت استخراج، کارهای جستجوی و گیولوژی، نقلیات، انرژتیک و معارف روانه گردیده است. با جلب سرمایه مستقیم خارجی تطبیق گردیدن لایحه‌های سرمایه‌گذاری در سمت کارکرد ذخیره‌های طبیعی، میوه و سبزیجات، تشکیل گرمخانه‌ها، باغداری، کارتوشکا پروری، چارواداری، پرورش زنبور عسل و ماهی پروری به رشد باز هم بیشتر اقتصادیات ولایت مساعدت فعال نمودند. امروز در حدود ولایت 4500 سوبیکت صاحبکاری فعالیت دارد و با دستگیری به واسطه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان پیشرفت اقتصادیات ولایت بدخشان زینه به زینه تامین و سطح زندگی ساکنان باز هم بهتر و خوبتر کرده می شود.
تاجیکستان همه دنیای منی، آشیانی دل شیدای منی. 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 من تشنه بر آب چشم سارا